табиати зебо, кӯҳҳои сарбафалак, маконҳои диданию рангини кишвар ҳамчунин анъанаҳои неки ниёгон дар силсила филми «Пайванди шикаста» инъикос ёфтаанд. Филми мазкур дар таҳия ва муаллифии коргардони шинохтаи тоҷик Муҳаббат Саторӣ рӯи экрани синема омада фарогири мавзӯъҳои ахлоқию маърифатӣ мебошад. Хати сюжаи филм аз рӯзгори мардуми меҳнаткаши тоҷик қисса мекунад ва дар он саргузашти як оила дар деҳот инъикос ёфтааст. насиб бошад баъд аз пешин гандумкӯбӣ доред а? ана Абдусаттор ҳам гандумкӯбиро ба охир расонд. тамоми филмҳое ки ман таҳия кардам, албатта аз зиндагии ман чизе ҳаст онҷо. Агар набошад намешавад, дурӯғ чизеро ба навор гирифта намешавад. ҳар нақше ки ҳаст дар ин ё он филм, ман аввал онро дар худам ӯро ҳис мекунам, яъне ки намедонам ба тавре меофарам ва баъдан ба ҳунармандон мефаҳмонам. таҳиягарон кӯшиш намуданд дар баробари мавзӯъ инчунин ҳунар, анъана ва фарҳанги миллиро ба мардум нишон диҳанд. махсусан сару либоси ҳунармандон ҳар яке фарҳанги бою пурғановати гузаштаи тоҷикро ба мардум пешниҳод менамоянд. дар филми ҳунарии «Пайванди шикаста» ҳунармандони театру синемои кишвар аз қабили Султонмуроди Бобомурод, Қамариддин Мирзоев, Тоҷинисо Саидова, Саодат Азизова, Нусрат Салимзода ва дигарон бо маҳорати баланди ҳунарӣ нақш офаридаанд. برنو رو دوست داشتم تا از همسرم جدا نشوم. ملایتی این دخترش رو با من نمیدید. ҳамчунин дар баробари ҳунармандони ҳирфаӣ чандин ҳунармандони ҷавонро низ барои нақшофарӣ дар филм даъват намуданд. яке аз сабабҳои муваффақ шудани филм миёни ҳаводорон ин интихоби мусиқии хубу мувофиқ ба шумор меравад. дар филм сурудҳои фолклорӣ низ садо медиҳанд. пас аз рӯи экранҳои синема омадани силсила филми «Пайванди шикаста» аз ҷониби киношиносон ва муҳаққиқони соҳаи синемо баҳои баландро соҳиб гашт, зеро ин гуна пешниҳод ва мавзӯъ то ҳол дар кори синамогарон падид наомада буд. коргардон таҳиягари чандин филмҳои гуногун жанри миллӣ буда, филмҳои шинохтаи ӯ филмҳои рақси зиндагӣ, падруду пайғом, як ҷаҳон аз ману ту ва чанди дигар мебошанд.